дар баробари фаро расидани наврӯзи хуҷастапай анъанаҳои ин ҷашни аҷдодӣ оғоз хоҳад ёфт. Наврӯзро наметавон бе мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ тасаввур кард. Аз ҷумла гӯштини миллӣ аз зумраи он мусобиқаҳо ба шумор меравад, ки ҳар сол дар тамоми минтақаҳои кишвар баргузор мегардаду доираи васеъи паҳлавонони кишварро ба ҳам меорад. 21 март дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе ба ифтихори таҷлили ҷашни ниёгон Наврӯзи хуҷастапай бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2020 баргузор шуд. дар чорабинии мазкур беҳтарин паҳлавонони саршиноси кишвар байни ҳам зурозмоӣ карданд. Варзишгарон дар 9 категория вазнӣ миёни ҳам рақобат намуданд. барои дарёфти медали тиллои вазни 60 килограмм бародарон Муҳаммадризо Қувватов ва Муҳаммадсолеҳ Қувватов нерӯ санҷиданд. дар ин майдондорӣ Муҳаммадризо пирӯз гардид. мо дар мусобиқаи имсола бисёр тайёрӣ дида будем. тӯли 3-4 моҳи охир дар варзишгоҳи худ тамринҳои худро барои мусобиқа дида будем ва хушбахтона баъд он меҳнатҳое кардем ҳамаш рӯи татами баромад тавонистам дар ин мусобиқа сазовори ҷойи аввал гардам. Ёқубҷон Боқиев барои нишони тиллои вазни 65 килограмми Дибек Сафаровро мувоҷиҳаи шикаст намуд. Баҳром Суфиев дар ин вазн медали биринҷӣ гирифт. дар вазни 70 килограмм Собиддин Халилзода барандаи нишони зарин гардид. Муҳаммад Исо Раҷавов соҳиби нишони нуқра ва Шаҳзод Воидов соҳиби нишони биринҷӣ шуд. дар финали вазни то 75 килограмм Деваштир Убайдӣ Мубориз Мунавваровро шикаст дод. Қандил Саидов мақоми сеюмро ишғол намуд. ғолиби вазни 80 килограмм Раҳматулло Фарҳодов гардид. Саид Мухтор Расулов медали нуқра гирифт. мақоми сеюми ифтихорӣ насиби Оламафрӯз Абдураҳмонов гардид. яке аз чеҳраҳои шинохтаи варзиши мамлакат Ҷаҳонгир Маҷидов ғолиби вазни то 90 килограмм шуд. Ҷаҳонгир дар финал Зафар Олимшоевро шикаст дод. Комрон Карликов дар зинаи сеюм қарор гирифт. барои моли худ намудани нишони зарин дар вазни то 100 кило рақобатҳо сахту сангин сурат гирифтанд, зеро дар вазни то 100 кило чеҳраҳои муваффақи гӯштини миллии тоҷикӣ рақобат намуданд. дар даври ниҳоии ин вазн Шамшод Абдуллоев паҳлавони муваффақи минтақаи Рашт Саидҷалол Саидовро мағлуб кард. Фирдавс Насимов паҳлавони вилояти Хатлон соҳиби нишони биринҷӣ гардид. дар финали вазни ҷамъи 100 килограмм Темур Раҳимов ва Шакармамад Мирмамадов нерӯсанҷӣ карданд. Темур дар сиёнаҳои охири рақобат ҳарифро ба тахтапушт афтонид ва медали тиллоро ба гардан овехт. Суроб Муҳаммадиев миёни гаронвазнон сеюм шуд. паҳлавони маъруф Темур Раҳимов аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва Шакармамад Мирмамадов бошад аз дастаи вилояти Мухтории Кӯҳистони Бадахшон, ки ҳар кадом ду пирӯзӣ ба даст оварданд, ба финал роҳ хат гирифтанд. озмоии ниҳоӣ бо ғалабаи Темур хотима ёфт. ин дуюмин пирӯзии ӯ ба Шакармамад дар ин мусобиқа ҳам дар вазни беш аз 100 кило ва ҳам дар вазни мутлақ дар озмоии ниҳоӣ ба шумор мерафт. ба Темур Раҳимов ғолиби мутлақи мусобиқаи ҷумҳуриявии Наврӯзӣ ба ҷуз аз ҷоми пойтахт 2020 медали тилло ва мошини сабукрав тақдим гардид. зимнан Темур Раҳимов, ки узви дастаи мунтахаби ҷудои Тоҷикистон аст, барои дарёфти роҳхат ба Олимпиадаи Токио 2020 дар вазни беш аз 100 кило мубориза мебарад. Шакармамад Мирмамадов барои ҷои дуюм бо медали нуқра ва ҷоизаи молӣ бо маблағи 10 000 сомонӣ сарфароз гашт. ҷои сеюм насиби Саидҷалол Саидов гардид, ки Фарод Шайхиро мағлуб кард ва бо медали биринҷӣ ва ҷоизаи молӣ бо маблағи 4 000 сомонӣ мукофотонида шуд. ғолибон ва онҳое ки дар ҳар як вазн ҷойҳои дуюму сеюмро ишғол карданд, бо медалу ҷоизаҳои молӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гаштанд. дар вазни ҷамъи 100 килограмм ғолиб гаштам ва дар вазни мутлақи ин мусобиқа қувозмоӣ кардам. ба се ҳарифи худ дастболо гаштам ва ғолиби ин шоҳи ҷоиза гаштам. ташаккури худро ба раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ мерасонам. маҳз бо дастгирию ташаббуси онҳо ин хел чорабиниҳо баргузор мегарданд. барои мо варзишгарон ин бениҳоят як кӯмаки калон мебошад.